ҷумъаи гузашта 26 апрел исми ноҳияи Нуробод бо хабари баста шудани чанд масҷид ва лағви намози ҷумъа расонаӣ шуд. яке аз онҳо ҳамин масҷид дар маркази нави ноҳияи Нуробод буд. мақомот ин хабарро рад ва ба гунаи дигар шарҳ медиҳанд, аммо сокинон бо эҳтиёт тасдиқ мекунанд ки намози ҷумъа дар чанд масҷид нашуд. зимни як сафари мо ҳам ба ноҳия бархе аз сокинони атрофи масҷиди марказӣ мегуфтанд, он рӯз ҳамагӣ чанд дақиқа пеш аз оғози намоз имомхатиб бо як эълон намозро лағв ва ҳамаро ҷавоб дод. аммо дар рӯбарӯи камера аксарият аз суҳбат дар ин мавзӯъ худдорӣ ва эҳтиёт мекарданд. Так рости гап як рӯза вайшли бо ҳар чи кишодашу мо хирсанди ки бо ҳозир шик кишодаги масҷида мушкил чойхона кишодаги. Не вақте мепарсидед барои чи басиян чи мегуфтанд? Рости гап мо напарсидем ягон каса. дар суҳбатҳои бидуни сабт бархе аз сокинон ба мо гуфтанд имомхатиби ноҳия пеш аз оғози намоз эълон кардааст ки нақшаи навбатии даъвати ҷавонон ба артиш дар ноҳия иҷро нашудааст ва то замони иҷрои пурраи он намоз дар масҷид манъ аст. чӣ гуфтанд ака масалан эълон карданд? аки ҳеч эълон накарданд, ҳама гуфтанд ки ҷавонҳоро барои сафи чи роҳӣ кунед. намоз барои чӣ намондан хонда? аки шунда набудем. шумо набудед? Не. ҳафта наомада буд? Не. мақомоти ноҳияи Нуробод бо нигаронӣ аз сару садоҳои ахир лағв шудани намози ҷумъаро рад карда гуфтанд фақат ба хотири ҷилавгирӣ аз як офати табиӣ намоз ба таъхир гузошта шуд. даъват буд нашавад, масҷид баста шавад, барои иктари кору хеле дастуру супоришорам набуд, хеле корорам бароҳ мондаган. 26 ҳамон рӯзи ҷомада боришоти зиёд буд. дар наздики ҳамон масҷид як 200 метр тарафтар дарё аст. сел меояд байни деҳаҳо. сел ки омад, мардум дигар мардум вай карданд ки дарё сел омада дар намун аз масҷид ки гуфтанд мардум худшон барои ҳамин чӣ шида ҳодиса шида баромаданд. дар 105 деҳи Нуробод ба иттилои мақомот 44 масҷид аз ҷумла 4 масҷиди ҷомеъ фаъолият мекунад. масҷидҳо ҳам макони аслии ҷамъомади сокинон дар деҳоти ин ноҳия аст ва масъулин ҳам пинҳон намедоранд ки барои тарғибу ташвиқ аксаран аз минбарҳои масҷид истифода мешавад. дар ҳаминҷо мардум бештар сарҷамъ мешаванд, бештар дастрас мегарданд. кадом вақте ки ҳамин зарурат ки шавад мо имкониятҳоро бештар дар ҳамин масҷидҳо пайдо карда метавонем. ба гуфтаи мақомот ҳоло масҷидҳои ноҳия пурра фаъоланд. нақшаи даъвати ҳарбӣ ҳам дар ноҳия пас аз сару садоҳо атрофи манъи намози ҷумъа пурра иҷро шудааст. мақомот мегӯянд имсол нақша бештар аз меъёри муайян шуда, яъне 104% пур шуд. намози ҷумъа барои мусалмонон фарз доништа мешавад. сокинони Нуробод ҳам баъди иҷрои даъвати аскарӣ умедворанд дигар ҳодисаҳои табиӣ монеи адои намозашон намешавад.